анисаҷон ба хайр занг додӣ хавотир кардӣ гуфтӣ тез биёд гапи муҳима чӣ гапа тинҷӣ буд ният чиза бояд гап занем ман ҳамеша тайёрам ки суханоитро гӯш кунам медонӣ суханои ту ба мисли мусиқӣ асаби маро ором мекунад ҷои ширин гап зад гӯш дорам безор шидам безори ишқи ошиқитон безори дӯстдоритон безори меҳру муҳаббаттон шидам як каса интихоб кунед ё ки мара ё ҳамун зантона кӯдакотона фаҳмидем безор шидам ман дигар гап надорам як ҳафта муҳлат метавонед ки ё ки вай интихоб кунед ё ки мара интихоб кунед ман дигар шуморо гап надорам анисаҷон ту худат нағз медонӣ ки ман фарзанд дорам сета фарзанд дорам ман ай баҳри зану мегзарам гузаштанда лекин ай баҳри фарзандон чӣ хел бигзарам гӯшкар агар мара бихоҳӣ мара дӯст бидорӣ ай баҳри зану кӯдакон мезгарӣ фаҳмидӣ агар дӯст надорӣ хелот медонӣ гапи ман мекунам дигар гап надорам интихобта бикун анисаҷон ман 100% дӯст медорам нағз мебинам я илоҷ карда ягон баҳона ёфта ман ҳатман гапи тура мекунам ҷидо мешавам ай зану фарзанд чӣ бисёре баҳона бисёреҷон ягон чиро баҳона кӯ ҷамъ бикӯ худат намешав кӯдакҳоро сот нигоҳ намекунӣ чӣ бисёре баҳона бисёре баҳона ку ҷидо шав анисаҷон ман як илоҷ карда қинам боша ай баҳри зани фарзандро мегзарам хати маро тарк накун ман туро бениҳоя дӯст медорам хоб ягон чӣ намешава ин хазанои дига ҳомиладоран кор мекунанд меҳнат мекунанд заҳмат мекашанд бо хизмати хусурат шума намекунанд ҳеҷ чишо намешавам кӯдакитра мешава кӯдакитра мешава ай рӯзе ки ту ҳомиладор шуда безор ай ҷон кардай балнисан бар мардак дорун биёр мардак пеши фалон духтурам бибар мардак пеши фалон табибам бибар мардак безор ай ҷон кардӣ мефаҳмӣ безор ай ҷон кардӣ Апаҷон попшта пишакам. Салом бачан. Ассалом. Чӣ кадеси ҳавои хунукда беранда бачаҷон? Апаҷон инҷа попшта пишакам. Този вақти дарс хондантай, вақти илм омӯхтантай, ин ҳавора би чӣ хунукай, чӣ мекунӣ, кор мекунӣ? Апаҷон ма дар хона марди хонаи ман модар бемор дорам, хоҳари хур дорам, якҷа самон кор мекунам, берам доруи модар мегирам, зиндагимро пеш мебарам. Бачам, падар надорӣ? Падарат ягонҷо кор намекунад? Падар марг бевазан гирифт, ай модарам ҷидо кард, зиндагимро пароканда кард, падар моро партофта рафт. Апаҷон медонӣ ки ман дар ҳар як намозам дуо мекунам ки ҳамун нафар зиндаги як каса пароканда мекунад, фарзанд як каса бепадар мекунад, фарзанд як каса бемодар мекунад, асло зиндагии хуб ва хушбахтиро набинад. агар мара бихоҳӣ мара дӯст бидорӣ ай баҳри зану кӯдакон мезгарӣ фаҳмидӣ агар дӯст надорӣ хелот медонӣ ин пула бигӣ бачаҷон барои доруи модарат. Май раҳмат. агар мара бихоҳӣ мара дӯст бидорӣ ай баҳри зану кӯдакон мезгарӣ фаҳмидӣ агар дӯст надорӣ хелот медонӣ салом тинҷӣ буд Медонӣ чӣ? Ман як хатогии калон кардам. хоб чӣ хатогӣ Ай зану ҷидо шав, ай фарзандо ҷидо шав, ай баҳри ҳамаш бизгар. Хатогии калон кардам. Ай корам пушаймонам. Раҷабалӣ, ман пага намехоҳам ки фарзандои ту, зани ту, падари модари зани ту ай пиштим дуои бад кунад. Медонӣ чӣ? Раҷабалӣ, ягон духтар, ягон зан ҷои фарзандота, ҷои оилата гирифта наметавонад. Фуромӯш накун. Як гапит мегӯям. Зиндагита сахт бихаб, фақат сахт бихаб. Раҷабалӣ Ибронӣ.